салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Боз рӯи экранҳои шумо Фирдавси Хурсанд бо ҷолибтарин хабарҳои олами варзиш сар мекунем. як су тантанаҳои наврӯзӣ бо мусобиқаҳои олии варзишӣ идома дораду сӯи дигар дар арсаи байналмилалӣ варзишгарони номдори мо парчами мамлакатро баланд мебардоранд. хулас аз ҳар тараф хабари хуш. бигзор доим хабари хуш бишнавем. хуласи калон мушзани номдори тоҷик Муҳаммад Ёқубов дар мусобиқаи WBC International Championship барои ҳимояи камарбанди қаҳрамонияш дар кишвари Русия бо намояндаи Африқои Ҷанубӣ Лунги Сайтмели нерӯ санҷид. рақобати ин ду мушзани пурқувват бисёр ҳам шадид ҷараён гирифта 10 раунд давом кард. мушзани тоҷик дар раунди даҳум аз худ маҳорати баланд нишон дода бо рақиби хеш Лунги Сайтмели пирӯзӣ ба даст овард ва дигарбора камарбандашро ҳимоя кард. ин рақобати 17-уми мушзани тоҷик дар корномаи варзишиаш мебошад ки то ба ҳол ягон бохт надорад. Муҳаммад Ёқубов баъдан ин рақобати хеле мушкили худро шаҳр дод ва гуфт ки ман муборизаи осонро интизор будам, аммо рақибам маро ба ҳайрат овард. рақиб устувор рақобат кард. ман гӯё зарба мезадам, аммо ӯ ба пойҳааш истода ба зарбаҳои ман посух медод. ман ҳарчанд кӯшиш мекардам ки ҳар чӣ зудтар рақибро аз пой афтонам, аммо ӯ хеле устувор буд. ман яке аз задухӯрдҳои ӯро тамошо мекардам вақте ки ӯ ҳамаи 12 раундро бокс карда дар он ғолиб омада буд. ӯ як рақиби хеле ноустувор ва нофаҳмо аст. шумо ҳеҷ гоҳ намедонед ки ӯ ба куҷо ва чӣ гуна зарба мезанад. зуд не, балки макорона мезанад, гуфтааст Муҳаммад Ёқубов. 17-0. ин аст рекорди Муҳаммад Ёқубов. бад нест. ҷолибтарин иттилои фазои футболӣ ин голи Роналдуро ба ҳисоб нагирифтани довар дар бозии муқобили мунтахаби Сербия аст ки ба қавли бобои ман Роналдуро ҷон шагиру голашро не. сарвони мунтахаби Португалия Криштиану Роналду пас аз он ки доварон голи ӯро ҳисоб накарданд дастбанди сарвонии худро ба замин партофт. ёдовар мешавем ки мунтахаби Португалия бо Сербия дар даври муқаддамотии чемпионати ҷаҳон 2022 бо ҳам вохӯрданд ки бозӣ бо ҳисоби 2-2 хотима ёфт. гуфта мешавад ки Роналду дар 3 дақиқаи вақти изофӣ аз ҷаримагоҳ берунтар зарба зад ки тӯб хатти дарвозаро убур карда буд ва як бозигари мунтахаби Сербия анқариб аз дохили дарвоза тӯбро берун кард ва чӣ гуна шумо медонед дар бозиҳои муқаддамотии чемпионати ҷаҳон то ҳол системаи VAR истифода намешавад ва довар ин голро ба ҳисоб нагирифт. хулас довар то фаҳмид ки ин гол аст ба қавле дер шуда буд. ин қарори довар албатта ки ба Роналду писанд наёмад ва ӯ аз қаҳр дастбанди капитании худро ба замин партофт. довари бозии мазкур Дени Маккели бошад. баъдан фаҳмид ки дар ин қарор иштибоҳ кардааст ва барои ба ҳисоб нагирифтани голи задаи Криштиану узр пурсид. ӯ баъди бозӣ ба назди сармураббии мунтахаби Португалия Фернанду Сантуш омада барои иштибоҳи содиркардааш узрпурсӣ намуд. сармураббии мунтахаби Португалия Фернанду Сантуш ин қазияро дар нишасти матбуотии баъди бозӣ чунин шаҳр дод. довар баъди бозӣ хатогии худро фаҳмид ва ба назди ман барои узрпурсӣ омад. ман оиди натиҷаи бозӣ чизе шаҳр доданӣ нестам. мо сербҳоро омӯхтем ки бо онҳо чӣ гуна бозӣ бояд намуд, ҳамчуноне ки дар қисми аввал бозӣ намуда будем. мо фаҳмидем ки онҳо дар қисми дуюм рафти бозиро тағйир додане ҳастанд ва барои ин бозингаронашонро омода намуда буданд. сербҳо дар қисми дуюм хуб бозӣ намуданд ва оқибат гол заданд. мо тамоми кӯшишамонро истифода бурдем то натиҷаро ба суди худамон ҳал намоем. дар охири бозӣ тӯб аз хатти дарвоза қариб ним метр дарун даромад, аммо гол ба ҳисоб гирифта нашуд. ин натиҷаи мунсифона мешуд агар гол ба ҳисоб гирифта мешуд. натиҷаи мусовӣ нишондиҳандаи он нест ки мо муқобили соҳибони майдон хуб бозӣ карда натавонистем. гол бояд ба ҳисоб гирифта мешуд, чун аз хат ба даруни дарвоза гузашта буд, гуфтааст Фернанду Сантуш. агар VAR вуҷуд намедошт 50% голҳои ҳозир мезадаро ба ҳисоб намегирифтанд. баъзеш бовар кунед ним миллиметр аз хатти дарвоза мегузарад. Лука Модрич дар охирин бозиаш дар мунтахаби Хорватия рекорди навбатии худро дар корномаи футболиаш навишта кард. ӯ то имрӯз дар 135 бозии мунтахаби Хорватия иштирок кардааст ки аз ин пеш танҳо ба Дарио Срна собиқ бозингари дастаи Шахтёр Донецк муяссар шудааст ки дар 134 бозии мунтахаби Хорватия иштирок намояд. ҳамдастаҳои Лука аз мунтахаб баъди бозии охиринашон муқобили мамлакати Кипр навори омодакардаи мунтахабро ба хотири рекорди Модрич якҷо тамошо карданд ва баъди навор Лука Модрич аз дастоварди навбатиаш истиқбол карду гумонам роҳи тай кардаашро аз пеши назар як
гузаронду гирья кард. Ин падидаи таърихии ҳаёти худро Модрич пеши дӯстони мунтахабиаш бо ширинӣ истиқбол гирифт. Агар ашк рехтан барои чунин фурсатҳо бошад, пас бигзор дар чашмонамон доим ашки шодӣ бошад. Чӣ гуфтед? дар фазои баскетболи Русия фоҷиа ба миён омадааст. дар ҳафти бозии дастаҳои Санкт Петербург 1 ва Москва 3 дар чемпионати Русия оид ба баскетбол миёни хонумон байни дастаҳои то 16-солаҳои мамлакат дар дақиқаи 9 довари майдон бозиро манъ кард ва сабабаш ин аз ҳуш рафтани сармураббии дастаи Петербург 1 Виктор Королёв будааст. гуфта мешавад ки баъди аз ҳуш рафтани ӯ дигар ба худ наёмад ва ҳатто кӯмаки ёрии аввал ки дар ҷои ҳодиса буд ёрӣ нарасонид ва ӯ дар ҳамон ҳол ҷони худро аз даст дод. бозиҳои дирӯзаро ба ин хотир лағв карданд ва ба санаи номаълум гузарониданд. пойгоҳи хабарии ТАСС зимни як иттилоъ дарҷ кардааст ки сабаби марги сармураббии 53-сола то ҳол номаълум аст. федератсияи баскетболи Русия дар сомонаи расмияшон бо пайвандони Виктор Королёв изҳори ҳамдардӣ баён намудааст. хулас ҳамин хел дӯстон, вақте ришта канда шуд, дигар фарқе надорад ки дар бозӣ аст ё дар тӯй. акнун меравем сӯи ринги бокс. яке аз номдортарин боксчии кишвари паҳновари Русия чӣ ки ҳатто ҷаҳон Александр Поветкин баъди як рақобати дигар корномаи варзишии худро ҷамъбаст мекардааст. ин дар ҳоле сар зад ки дар рақобати охиринаш дирӯз Александр Поветкин аз ҳарифи асливу усулиаш Дилиан Уайти бритониёӣ шикаст хӯрд ва тибқи шартнома ӯ боз ҳуқуқи рақобати дигарбора ё худ реванш бо Уайтро дорад ки санаи баргузории он дақиқ нест. гуфтан ба маврид аст ки Поветкин ва Уайт қаблан низ бо ҳам бархӯрд карда буданд ва натиҷаи он рақобат ба нафи Александр Поветкин ва он ҳам ба гирифтани имтиёзи нокдаун ба даст омада буд. бо бухти охирин Поветкин камарбанди муваққатии чемпионии ташкилоти WBC-ро аз даст дод. дирӯз сархати кулли расонаҳои хабарии русӣ ва аврупоӣ бо як рақобати дигар ҷамъбаст кардани корномаи Поветкин расонаӣ мешуд ки он ҷо гуфта шудааст ки менеҷери боксчӣ Андрей Рибинский дар саҳифаи твиттераш навишт ки ин шояд охирин рақобати мо буд. ҳоло худи Поветкин расман дар ин мавриди изҳорот надодааст ва шояд ки дигар рақобатҳои ӯро дар муқобили рақибони ғарбияш ки хеле ҷазобият дорад набинем. ниҳоятан ё Реал мухлисонашро дарк кард ё мухлисон Реалро маҷбур карданд ё Зидан оқибати корро ҳис кард. намедонам, шояд чанд фарзияи дигар вуҷуд дошта бошад. аммо ниҳоятан дастаи шоҳона Эден Азарро ба фурӯш баровард ва нархи Азарро дар бозори трансферӣ анқариб 2 маротиба камтар аз оне карданд ки ба Реал омада буд. онҳо қимати Азарро ба 50 миллион евро баробар намуданд ки соли 2019 онро бо нархи 115 миллион евро ба даст оварда буданд. гуфта мешавад ки гаразмониҳо аз осибҳои пайдарпайи белгиягӣ хаста шуданд ва мехоҳанд ҳар чӣ зудтар мавқеи ӯро барои Килиан Мбаппе холӣ намоянд. хайр, рости гап ба қавли мардакӣ ҳамин қадар мешавад ки ба ту қариб 2 сол бе ягон корнишондиҳӣ мавсиман 13 миллион евро маош диҳанд. истироҳат омаду рафт. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.